салом дӯстон ва тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаро чун ҳар вақта навори зебои имрӯзаимон мебошад. нижни бельё 10 дарвоза нолавои қатор. духтарако ҳозир мерам амихе рафта истодам. шумо навора хушрӯ нигоҳ кунед. касида суроға нафаҳмо айрӯи видео метонем биёед. духтаро 10 дарвоза даромадгоҳ даромадем нолавои қатор. духтарако омадем 10 магазин будем. нолавои 10 дарвоза нолавои рият магазини 10 меша ҳисоб кардам. меян 10 магазини пижамаҳо ва нижни бельёа. духтарако боз ма абзор мекунам. баъзиёшо нархошо мегум, баъзиёшо наметонем дар ҳар як нижни бельё нарх монда гуфта. шуморо рақамҳои савдогар дар экран мемонам. маълумоти парара духтарако ай хачон мегирен. духтарако нинаму тройкои аҷоибот фасон омадай. خیلی اینش رنگی توپیک میسته مدنی باید شورتیک داره دخترا. سه تا چیز داره همه جا 250 300 سومونه دایجا باشه دخترا. 150 گفتین 150 سومون دخترا. بعد امیره چمی سویته راسویتکا داشته دخترا کو بروکی دروز هم داره. این شورتیک شاید دخترا کو اینو نگاه کنین عجیب خوش رو. ایش چند سومونه؟ 80 سومون. ایرام راسویتکا داره. ایش 80 سومون. ایش چه؟ اینم 80 سومون. ишам 80 сомон духтаро. 80 то қами тройка 150 сомон. духтарако тройка анаи рагоз нишон дадим. не расветкош аст. кабут сафед, кабути осмонӣ духтарако, кабути электрик. 4 та расветка бо савдогар. 11 та расветка да духтарако бо WhatsApp савдогар да менависен. адени сурат мепартоян. ини чанд сомон буд? майка шортик бошерам. ал майка шортик. инирам 80 сомон. ина бо ини хеле кабут дора духтарако. ё чанди гуфтен? Ну 110 сомон духтарако. нигоҳ кунед. тройка ям? тройка буда. ёшчи? яна тройка 180. и тройка озям? бруки дароз дорад. духтаро 180 сомон. материалш ҳам хумлоимаки хушрӯи мягки. 180 сомон. се та чиз дорад духтаро. ҷа хулоса гуфтам вибркалоне не ласе боло чанде? неёшам 100 сомон духтарако. размери расветка ҳастай. ёшчи? не ё 100 сомон духтарако дорека. ни болора мегин чанда нижни бельёи боло? 180 сомон. не боло бдаги духтаро мен наздик биёрам нишон тим нигоҳ кунен. аҷоиб хушрӯ. 180 сомони инаш. дидин? ҷида хай мегум вибркалонай. ам хеле абзорча мекунам. бо рақамҳои савдогар маълумоти пурра мегирем. не майка шортикоя мегин? ёрам 80 сомон. 80 сомон. 80 сомон духтарако. баҷида ин хеле нижни бельё ҳастай. так пушакаи заминам даставка дорам. ё чандиам? расветкош 15 сомон духтаро. нигоҳ кунед чӣ хел фасонай. хулас ҷа вибркалона мегум. рақамҳои савдогар мемонем. маълумоти пурра мегирем. на так пуши боло поён ба пояз бе пояз ҳастай. ини шолкӯишам аҷоиб хушр. материалшам хеле мулоимакай. бори гуанжуай духтаро. бо инҷида не хеле стринг доран. хулоса вибркалон. ина маечкошон. и боло мегӯяд чанде? 150 сомон. 130 сомон духтаро. баҷа нижни бельё ҳам фасони ҳам турки ҳам бори гуанжу дорад духтаро. ё чандия? не комплект 120 сомон духтаро. тоза турецкий не бо рангаш. нешам виктория секрете аҷоиб. ишам хушрӯ. ишча 130. ина расветкош аз духтарако 130 сомон. инаш чи оранҷеве 150 комплект. неҷида духтарако чи комплекте мебинен ё борои оригиналан 150 сомонай. ҳама виктория секрета духтарако. тикровка любой намудааст. ба размеракотон ҳаст духтарако. бере бораи наздик нишонти диде. вибркалонай метонен шанелошон ам бинен. метонен бен ай наздик бинен. метонен заказ кунен доставка доран духтарако. шанелошон размери калон доран. ба хелом калон майтоба. ям 150 не сурх розви салатви. инам 150 духтарако. о тройкои боло мега чанде? тройка четвёрка ҳай 220 сомон. 4 та чиз доштай 150 180 сомон духтарако. духтарако не расветкаи тройкашон неҷида аст. кабут сиё. хай чи хеле ки нишон додам не сархакаш.
диден шорчик дора ира дора баъд купальнико духтарако бисёритон купальник аллакай сезони обозиштаге ина купальнико ҳаста духтаро чанди будан купальнико чафрореня бор навай розве ё тигровка шафроре мидин я борга нақша бигин 160 сомон духтар ина духтарако 160 сомон амхи қабда истен нигоҳ кунен мепуши рост Дубай духтарако ина купальнико ина тамом харҷан се та чиз дора бигем короче дуэке тагаш ина болош намепуши баъди ай обози бромадан ина расветгош хулоса размери калонам доран духтаро размери майдам доран 160 сомон доставка ҳатман доран нашо доставка рақамҳои савдогар дар рӯи экран мондам марҳамат карда бинависен доставка ба ҳама ҷо доран духтаро